бале, чунки қонунгузории Федератсияи Россия вақте ки 17 сола бошӣ гирифтани патента иҷоза додагӣ нест. Дар ҳама ҷо рейдҳо ташкил мекунанд ва ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Одамои бедокумент гашта метавонам ба номи падараш кунам. Падараш гражданини Россия мебошад. 2 сол дар паси панҷара буд. Ширкати дорувори Шифофармо барои шумо хизмат мекунад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона. Доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит. Инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед. тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, дар канал ҳатман обуна шидана фаромӯш накунед. ҳамарӯза хабарҳои нава метавонед ки аз канали мо дастрас кунед. оиди нарху навои билетҳо дар моҳи октябр аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ё аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия суҳбат мекунем. то охирша тамошо кунед ва ҳатман лайк мондана фаромӯш накунед. чӣ хеле ки медонед, тақрибан 10 рӯз пеш нархи билет аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон яку якбора қимат шидагӣ буд, ки баробар ба 100,000-150,000 рубл буд. вале хушбахтона дар моҳи октябр ихел нест. бо тариқи ҳавопаймоии Уральские авиалинии дар моҳи октябр нархи билетҳо аз 18,000 рубл то 25,000 рубл баробар мебошанд. яъне агар шумо дастрочна билет харидани бошед, 23,000 ё 25,000 рубл харидорӣ мекунед ва агар як ҳафта пеш ёки 10 рӯз пеш харидани бошед, мумкин 18,000 ё 19,000 рубл харидорӣ кунед. ин нархномаҳое ки ма гуфтаистам бо тариқи ҳавопаймоии Уральские авиалинии мебошад ва аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия бигирем, агар аз 2000 сомон сар мешавад то 2800 сомона дар бар мегирад. тақрибан 10 рӯз пеш нарх баланд буд ва хушбахтона имрӯз нарх наво аз пештарадам дида арзонтар шидагӣ бо. И буд якам тарак маълумот оиди нарху навои билетҳо дар моҳи октябр. умед дорам ки хуб фаҳмиден ва ҳамин қадаре ки фаҳмондам кофӣ мебошад. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳаминҷа як чиза қайд карда мегзарам. чӣ хеле ки медонед, дар канали ма боз конкурси нав сар шид, яъне ки дина як конкурси нав сар шидагӣ. касое ки мехоҳанд дастгирӣ кунанд, ҳадди ақал як донаи билет бихарен, миннатдор мешам. нархи билет 200 рубла дар бар мегирад. касое ки мехоҳанд билет бихаранд, ин ҳами картаи Сбербанк да сумтона партоен. и карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. агар ба аксия билет бихарен, ба 1000 рубл 10 билетон метиҳем. и аксия танҳо як рӯзай, фурсата аз даст натиҳен. ҳамагӣ 2000 дона билетай ва ҳозираш да як рӯз шидай нав мо билет фурӯхтестем. ва ногуфта намона 21 дона приз дора конкурси мо, 20 дона конверти 2000 сомона ва 1 дона iPhone 12 Pro Max. чектона метонен ки да инами рақамҳо WhatsApp дароӣ кунен ва ҷошда соҳиби билет мешен. як дастгирӣ кунен, мо билетҳоро тестар ки тамом кардем, рӯзи финала аниқ мекунем. Макс нависонда: салом алейкум акаҷон, ман нисавиршаледни чӣ хел бояд ба Тоҷикистон равам бо тариқи Давернас. умедҷон нависонда: салом ака, ман ҳоли 17 солаам. агар ки 18 сола шавам, граница рафта омада патент кунам мешава ё ки не? бале, чунки қонунгузории Федератсияи Россия вақте ки 17 сола бошӣ гирифтани патента иҷоза додагӣ нест. дар ҳоле ки 18 сола шидӣ, граница мегзарӣ ва медроӣ аз сари нав ҳамаи ҳуҷҷатота мекунӣ. Парвиз Ғафуров нависонда: и барои одамои бедокумента ё ки барои ҳама? яъне қонуни нави Федератсияи Россия ҳамие ки то 12 октябра муҳоҷиро бояд тарки Россия кунанд ва и қонун танҳо барои шахсиятҳои тааллуқ дора ки ҳуҷҷат надоранд. касе ки ҳуҷҷат дора, и қонун тааллуқ надорад. муҳаммад Расул нависонда: ассалому алейкум ака, созен шумо запретҳо ҳуй мешаванд, авфи муҳоҷиро ҳозираш да аниқ нестай. Сафарали Юнусов нависонда: ма 25 сола, соҳиби 2 кӯдак, Тоҷикистон бирам хизмат даъват мекунанд. касое ки соҳиби 2 фарзанд мебошанд, новобаста аз синни сол ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешаванд. Мирзоев нависонда: салом ака, ма граница гузаштам, да мигратсионкам работа навистам. агар 3 моҳ пас Тоҷикистон бирам, депорт мекунанд, патент накунам. бале, дар ҳолате ки шумо дар мигратсиони карта работа қайд мекунед, бояд ки патент дошта бошед. новобаста аз ӯе ки ту кор мекунӣ ё ин ки не, аз ту патента талаб мекунанд. Али нависонда:
нависонда: салом алейкум ака, ман бе документам 8 моҳ мешава. Я советам бите, Тоҷикистон наравӣ, мешава ҳамҷада патент кунӣ. Ягон роҳ дора Пешакир Раҳмат. махсус қонуни нави президенти Федератсияи Россия барои ҳамин гуна шахсҳо мебошанд ки документ надоранд. Тарки Федератсияи Россия мекунӣ ва баъдан аз сари нам ворид мешавӣ. Радной нависонда: ассалому алейкум ака, як чира аниқ мегуфтен оиди рейд баъди 12 меган ФМС контрол да мегира аэропорта. Пешакир Раҳмат: бале, яъне ки баъди 12 касое ки бе документанд, чи дар аэропортҳо, чи дар раҳрӯ, дар ҳама ҷо рейдҳо ташкил мекунанд ва ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд одамои бе документ. азиз нависонда: ассалому алейкум ака, як савол доштам. ман паспортамро алиш кардагим, яъне ба фамилияи дигар, баъд депорт шуд. ҳозир боша фамилияи худам асосиша санҷидам, тоза биромад. ман метавонам Россия бирам ака? ҷавоб те. илтимос, Пешакир Раҳмат. ана ҳамин гуна шахсиятҳое ки ному фамилия иваз мекунанд ва вориди Федератсияи Россия мешаванд, бояд нисбатшон парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шавад, чунки гузаштани марза ба шумо манъ мекунанд ва шумо бо роҳи ғайриқонунӣ вориди Россия мешавед. вале агар ба ин ному фамилияи нав дар ягон ҷо отпечатки споридагӣ набошад ё ки сканер лицо кардагӣ набошанд, метавонед ки ба ному фамилияи пештарат боз биред. ализода нависонда: салом алейкум, мигратсиони карта работа кунӣ, 3 моҳа регистратсия кунӣ, мешавад ман Тоҷикистон мерам. дар ҳолате ки кор кунӣ, агар бе патент биқапанда, ҷошда депорт мешавӣ бародари азиз. маҳина нависонда: ассалому алейкум ака, хоҳиш мекунам ба ман фаҳмонед. мо ЗАГС дорем, лекин баъди таваллуди кӯдак ман кӯдакма ба номи худам кардагӣ. аз байн 2 сол гузашт. гашта метавонам ба номи падараш кунам. падараш гражданини Россия мебошад. 2 сол дар паси панҷара буд. ҳозир биромад, кӯдаки мо дар ҳамин Россия таваллуд шудагӣ мебошад. Пешакир Раҳмат: бале, падар ариза менависона, ҳуқуқи падарии худша муайян мекунад бо тариқи ана ҳамон ЗАГСон ва баъдан ба номи падар мегзарад. азизов нависонда: ассалому алейкум бародар, ман гражданини Тоҷикистон, 3 фарзанд дорам, ҳозир 26 солаям. ба хоҳиши худам мара дар хизмати Россия мегиранд ва ҳар моҳ дар хизмат меган 175 000 рубл метан. ростай, дар хизмат шуморо 175 000 рубл наметиҳанд. касое ки ба Украина сафар мекунанд, ба ана ҳамон шахсиятҳо сум метиҳанд. лекин фикр мекунам ки ба ин хел фирефтаҳо дода нашавен ва ба ҳеҷ куҷо нарем барои 100 000 200 000 рубл хитона ва аҳли оилаи хитона дар хатар намонем. умед азимов нависонда: салом ака, ман дар Россия официална охрана кор мекунам. мобилизатсия ба ман дахл дорад, ҷавоб медоден. мобилизатсия ба ягон муҳоҷиро тааллуқ надора, хел бигирем. танҳо ба касое тааллуқ дора ки гражданини Россия мебошанд ва дар учоти военни мондагиашон ва ба номи ӯҳо повистка равон карданд, тамом, ҳамун шахсиятҳо ай Россия биромада наметавонанд бад. қурбон Каримов нависонда: салом алейкум ака, зинда бошен. як савол, ман дар Москва регистратсиям тамом шуда, 5 моҳ мешавад, чӣ бояд кард? штраф мекунанд, депорт мекунанд, чӣ мешавад? дар ҳолате ки бе регистратсия шуморо меқапанд, ҷарима мекунанд ё ки видварения мекунанд. тамом. ватандор нависонда: салом бародари азиз, аз шумо хоҳиш, кам маълумот медодед дар бораи фермерои Аврупо. рости гап, дар ин мавзӯъҳо информатсияи камтар дорам ва информатсияҳомон ки зиёдтар шид, ҳатман маълумотҳо мерасонем. фариду нависонда: салом алейкум, як савол бародар, ман гражданство дорам, не ки дар қайди военкомат нестам дар РФ. соҳиби 4 фарзанд ҳастам. мобилизатсия мешавам ё не? ҳамин сол гражданство гирифтам, 41 сола ҳастам. раҳмат. не акаҷон, шумо да мобилизатсия тааллуқ надорад. ман чандин боро ай аллакай фаҳмондаистам ки мобилизатсия ба кадом гурӯҳ нафаро тааллуқ дорад. муҳаммад раҳимов нависонда: ин рейд чанд қа давом мекунад? маълум нест, лекин баъди 12 октябр аллакай рейд сар мешавад барои муҳоҷирони меҳнатӣ. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.